Дуруд ҳамдиёни азиз, инак мо дар шаҳри Ваҳдат ҳастем, ҷамоати номон Розиқ, кӯчаи Чашма. Чӣ ки мо аз 1 сентябр 2 моҳ иқдом гирифтем барои омӯзгорон дар маркази мо Тобат ройгон аст. Мо ин иқдомро давом дода истодем. Чандин муаллимон омаданд Тобат гирифтанд. Яке аз муаллимон аз шаҳри Восе ҳастанд, устод Ҳалимов. Марҳамат, устод бо худашон бигӯянд ки чӣ хел мо қабул кардем, чӣ хел хизматҳо расонем ба шумо. Шумо розӣ ҳастед аз хизматҳои мо? Чӣ гуфтани ҳастед? Мо хай шунидем иқломи шумо пеш гирифта, шуморо омадем ҳақиқатан нағз пешвоз гирифтем. Ҳама чие ки дар ҷо буд ройгон барои омӯзгорон иқломи хуб буд. Омадем 8 рӯзе ки гирифтем, тавобатҳои хуб гирифтем ва амри худо солим шудем, соз шудем. Хеле аз ташаккури бисёр иқломи хуб. Маъмул омӯзгорҳои дигар ҳам сентябр, ин октябр, 1 моҳ дар пеш метавонанд ки биёянд. Хай саломатишонро барқарор кунанд, беҳад хуб. Иқломи хеле хуб аст. Аз хидматрасонии мо шумо розӣ беҳад миннатдорем. Хизматрасони дар сатҳи олӣ хуб хизматрасонӣ кардед. Ҳама маслиҳатҳоро гуфтем, ак шумо гӯям ин баъди сол саломатиро барқарор нигоҳ карда халқ хизмати ватанро нигоҳ мекунем. Марҳамат, омӯзгору 1 моҳ дигар мондааст. Фурсатро аз даст надиҳед. Ин мо тайёр ҳастем барои хизмати шумо. Кадоми шумо бемор ҳастед, азият аз сутунра доред, марҳамат, ба назди мо шумо танҳо томография кунед. Томография кунем, мо расми томографияро бинем. Хизматрасонии Бахтиёр Шоев барои шумо ройгон аст ва вақте ман томографияро мебинам, гуфта метавонам ки тавобатшаванда аст ё тавобатшаванда нест. Дар тавобати мо кафолат ҳаст. Саломат бошед.